аввал ҳамон якум точкае ки доред ҳаваи ҳамаша омӯзед, ассортименти бора омӯзед, кадра тайёр кунед пеш аз оне ки як кас пул гирам мегӯед инвест кадра тайёр кунед, баъд расчёташа нависеду ҳамин ягон одаме ки мехоҳад ки дополнительный пассивный доход дошта бошад, ҳамон одама ёбед 5000 10000 пул дорад, не ки вақт надорад ки бизнес кунад. Баъд пешаш мебиёд мегӯяд ки гӯш кун 10000 20000 пул дошта бошӣ, ага ман ҳамин хел якта точка дорам, агар точкаи дуюм ба ту инвестиция кунӣ, як қисми прибили ту, як қисмашини ман, не ки пеш аз оне ки инвестиция мекунӣ, ту биё ҳамин да паҳлӯи ман 2-3 рӯз исто, як ҳафта исто, ту бин савдоя, ту бин кори мана, ман ин дафтари ман, ман ин отчёти ман. Шумо бояд ки шаффоф кор кардана ёд гиред. Бизнес ба дурӯғ гуфтед баракат нест, кор пеш намерад. Шумо бояд тоза кор бошед, аввали кор бошед. Биё қабатам ба исто. Вақте ки вай одама овардед, як ҳафта 10 рӯз мондед, биёд бинад хатарнокии ин бизнеса вай бояд фаҳмад, мушкили ин бизнеса вай бояд донад. Мушкилиш ҳаме ки мумкин ки баъзан вақт бизнес муфлис мешавад, банкрот, баъзе вақт савдо ҳаст, баъзе вақт нест. Вақте ки шумо мебиёреду қабаттума мешунед, вай худаш аз дарун ҳаме камбудияи бизнеса мебинаду, баъд розӣ шуда шумо ба пул метиҳад, бизнес пеш мерад. Не агар ки шумо ин кора накунед, значи шумо чӣ кор мекунед? Баъзе бачаҳо чӣ кор мекунад? Беҳад таърифи бисёр мекунад, ваъди хом метиҳад. Камбудиҳои бизнеса намегӯд, фақат хубиҳои бизнеса мегӯд.